Имсол муҳоҷирони тоҷик аз Русия ба Тоҷикистон пули бештар фиристодаанд. Дар ин бора Бонки марказии Русия бо интишори омори интиқолҳои пул ба хориҷа гузориш дод. Соли ҷорӣ танҳо тариқи роҳҳои расмӣ яъне бонкҳо ҳаҷми маблағҳои фиристодаи муҳоҷирон ба Тоҷикистон 15% бештар шудааст. Ин мавзӯъро шораи иқтисодии мо Абдулло Ашуров пайгирӣ дорад. Абдулло салом. Бино ба маълумоте ки шумо доред, муҳоҷирон ба ватан чанд пул фиристоданд ва дар қиёс бо соли пеш чӣ қадар зиёд аст? салом Шаҳло. Муҳоҷирони кораи Тоҷик дар 3 моҳи аввали соли равон $487 миллион ба Тоҷикистон фиристоданд. Ин танҳо оморест ки Бонки марказии Русия интишор кард. Чун Бонки миллии Тоҷикистон чанд сол боз ин ҷониб аз интишор кардани ҳаҷми маблағи мефиристодаи муҳоҷирони кораи Тоҷик худдорӣ меварзад. ба ҷуз аз бонкҳо, албатта муҳоҷирон бо худ низ маблағҳои зиёдеро ба ватан меоранд ва ё бо дасти дӯстонашон мефиристанд ки албатта аз чашми омори расмӣ пинҳон мемонад. назар ба соли гузашта пули ирсол кардаи муҳоҷирон $64 миллион бештар аст. соли гузашта дар ҳамин муддат муҳоҷирон ба Тоҷикистон $423 миллион пул фиристода буданд. дар миёни кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил аз рӯи интиқоли пул Тоҷикистон пас аз Узбекистон дар зинаи дуввум аст. дар ин давра аз Русия ба Узбекистон $726 миллион, ба Қирғизистон $435, Арманистон $209 миллион маблағ интиқол дода шудааст. То ҷои ман медонам, Абдулло, аз соли 2014 ба ин су танҳо дар мавриди кӯҳиш ёфтани маблағҳои ба ватан фиристодаи муҳоҷирон хабар мерасид. ин бор баръакс аст. сабаб дар чист? чанд омил ба ин боис шудааст Шаҳло. нахуст ин ки иқтисоди Русия пас аз 3 соли рукуд дар пайи ба таври бесобиқа поин рафтани нархи нафт ва таҳримҳои кишварҳои ғарб танҳо соли 2017 аз рукуд берун омад. дар ин сол иқтисоди Русия рушди 1.4% дост ва Имсол пешбинӣ мешавад ки рушди он то ба 1.8% расад. ҳамчунон соли гузашта аз 300,000 муҳоҷирони ба қаламрави Русия мамнуъулвуруд шудаи Тоҷик беш аз 100,000 нафари онҳо мавриди авф қарор гирифтанд. ҳамаи ин омилҳо дар маҷмӯъ боиси каме боло рафтани ҳаҷми маблағҳои ирсол кардаи муҳоҷирон шуд. муҳоҷирони Тоҷик барои аксар хонаводаҳо ягона ноновар ва манбаи даромад ҳастанд. ҳар чаҳорумин хонавода дар Тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои муҳоҷирон ба сар мебарад. пас метавон ои сабук кашид ва гуфт ки даромади муҳоҷирон хуб шудааст? то андозае Шаҳло, зеро то ҳанӯз ҳаҷми маблағҳои ирсол кардаи муҳоҷирон ба сатҳи пеш аз буҳрон нарасидааст. дар соли 2013, яъне то шурӯи буҳрон, муҳоҷирон ба Тоҷикистон беш аз $4 миллиард фиристода буданд ки баробар ба нисфи аз маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар буд. порсол бошад муҳоҷирон каме беш аз $2 миллиард ба ватан фиристоданд. ташаккур Абдулло барои суҳбат.